ассалому алейкум тамошобинон соза назен саломати хуб ай пеши сабоат омадем бори нав оварда нигоҳ кунен меҳмон доре на ассалом соза назен қабола пуши фасон овардаи сабоҳат ин архо чанд будай 300 сомон размеро чӣ хелай 50 то 60 размер будай марамад бозори корвон тарафи тило бозор 12 дарвоза 5 қатор ҷои сабоат духтаро ина дар кор боша биёен ира бинен ҳами қаболо пушои фасон ҳами қакуртои хушро овардай двойка ай ина двойка 200 сомон диден двойкаи хушрура ҳамаша 200 сомонӣ кади духтаро 7 рӯз и аксия як ҳафта давом мекуна нигоҳ кунен 200 сомон двойкаи хушру двойка я иқа хушру тамошобино двойка ва ё чанд сомон 250 сомон марамат беҳад хушрувай марамат ина каседа дар корай ҳатман пеши сабоат биёен духтаро и халатоям 250 сомон ази бо чанд намудаш ҳастай духтаро мана ҳамаш 250 сомон ина ё 220 ира бинен чӣ хушрувай духтаро ина як ҳафта ина акция ина тамошобино ҳатман биёен диден акция рафтестай беҳтарин нарх кати метонен инора харидорӣ кунен раҳмат мана духтаро беҳтарин биёен бо айпеш бинен духтаро нигоҳ кунен куртои фасон дар ҷои сабоҳат ва 300 сомонара 200 сомон кардагай куртора хушругиша диден и акция як ҳафта давом мекуна марамат бозори корвон тарафи тилло бозор 12 дарвоза 5 қатор аз ҷои сабоҳата касе намедона марамат биёен ина аксияҳои беҳтарин рафтестай омада айпеш хитон бо тамошо кунен и чашми зулайхо моделои вайш омада иқа хушру ғавсаки хушру материалош 250 сомона 4 расветка дорад 250 сомон ши ба наздики чашми гулбиби меброяд ана ҳатман ҳамин чашми гулбиби мондаги айда ҳамин номамоне тамом ана ба наздики киртая пай гулбибиам меброяд шумо метонен омада хатдорӣ кунед иқа новинкои фасон дар ҷои сабоҳат ира бинен дароза қадошон дарози хушру диден кожинкои фасон духтаро диден болопушои фасон духтарако 250 сомон шидагай фасонош ҳар хелаяй марамат биёен айпеш бо бинен бозори корвон тарафи тило бозор 12 дарвоза 5 қатор ҷои сабоҳат размерош то 60 будай духтаро ина ҳам бандорш ҳастай ҳам бебандш аст ҳам капшондор ҳаст бекапшон аст хулас чанд моделай духтарако и аксияя як ҳафта ина дар ҷои сабоҳат баъд аз як ҳафта ино нархошон дигар мешава барои ҳавай успед кунен биёен хушрувая беҳад фасон ира бинен аҷоибот иқай хушрувае пашифи дубая я мана пашифои дубай тамошобино болопуши фасон бори новинка дар ҷои сабоҳат духтаро и расветка дорад расветко ҳастай размеро чӣ хелан стандартай тақрибан то 56 мешавад ина тамошобино биёен болопуш бисёр овардага ини хеле куртои хушро овардага мана 250 сомон
منم مرحمت کنی 80 سومون کردی 80 سومون گفتیا این 100 سومون 80 هم کار میشده тамошобино биёен ҷои сабоҳат 12 дарвозаи корвон тарафи тило бозор 5 қатор нигоҳ кунед 100 сомон 80 сомон аз 80 сомон сар мешад нархи распродажа ина распродажа дар ҷои сабоҳат марамат тамошобинони азиз омада натонед нависед рақамашон ҳаст дар рӯи экран мана иша 18 фасон 18 фасон диден киртаакора итальянкои 250 сом буданд духтаро ҳози ино ҳамаш аксия шудагай ва иам 100 сомон اینم 100 سومون ина 80 сомаш ҳам нишон тиен ҳози духтаро 80 сомонаш ҳам нишон метиен چند کرده اینا иш 130 сомон ина диде سبوها دوزان دروازه панҷум қатор иёям 130 сомон диден аҷоиб киртачаҳои фасон مردم میدونستن آدمای کی میگیرن ин расветка доштай диден расветкаош бо чихе фасонак будай духтаро марамат ҳози 130 сомони шудагай 250 буд ҳози 130 сомон кардан مرحمت کنی حوزی عکس کلون رسوده یک هفته عکس دوام میکنن من. بعد یک هفته بو نرفه بو قیمت میکنیم بعد شرمی میشه میگه چیده نه اومده ина духтаро مرحمت کنی نه همه تمامی این شرنگی شده این بینی اجوری هرکوش اجوری منو بینی من این انا اینو شد 80 گفتی که اینو یا 80 اینا ва духтаро нигоҳ кунед сабоат 80 сомон карда киртора 80 сомон карам ина дастангишам 80 сомай 250 сомай 130 сомон шудай ина нигоҳ кунед من 80 сомон 80 сомон курса ина киртора диден хушругиша ино материалошон чиай маечни фасоная 80 сомон айна дастангитон чи ва духтаро диден двое кара 250 сомона 80 сомон шид марамат биёен духтаро маъқултон мешава ира бинен интихоба и аксия як ҳафта давом мекунад духтаро успед кунен 12 дарвозаи корвон тарафи тило бозор 5 қатор ҷои сабоҳат омада бо худтон тамошо кунед аксия беҳад бисёр пешниҳод шудагай бо нархҳои дастрас عجیب من این نگاه کنی آی 250 سومونی عکس کردگی 200 بخشیش انا 200 сомон кардан диден аз 300 сомон 200 сомон шид двойкои фасон хушрӯа материалшан фасон хучам хушрӯи духтарако аксия рафтеста як ҳафтина аксия 200 сомон успед кунен чанд та расветка дора биёен пеши сабоҳат духтаро як бор ма шумода нишон тим чӣ дора сабоҳат нигоҳ кунен инами куртои хушрӯ двойкаҳо болопушо чизе ки мебинен як ҳафтаина аксия рафтеста ҳамаша арзон кардагай ҳамаша ва духтароира бинен 80 сомон мана касседа дар корай 80 сомон анаиш 100 сомон ҷои сабоҳата ба фикрам ҳама медонад духтаро бо ба ҳар ҳол такрор кунем бозори корвон тарафи тило бозор 12 дарвоза 5 қатор ҷои сабоҳат духтаро 100 сомон 80 сомон нархҳои беҳтарин бовар кунед хеле аксия ки куртои 250 сомара 80 сом кардагӣ бошанд дар ягон ҷо нестай биёен пеши сабоҳат омада наметонед нависен бо шумода мефаҳмонад ки чӣ хел даставка мекунанд